мисоли 19 ҳисоб кунем мегӯянд ифодаи як куби дорем дар решаи куби ифодаҳо дорем ин ҳарду ифода якчи ҳастанд чунки вақте ин ма аз реша 25-ро гирам 5 решаи 2 мешавад якчи фақат ишорашон ҳар хел аст ин намуди саволро мо кор кардем яъне агар қоидави равем қариб 10 дақиқа 15 дақиқа мегирад яъне барои ман гирифт барои фаҳмондан ҳам ки камтар гирад вақте дар имтиҳон кор мекунем леки барои чӣ ман гуфтаистам шумо ки мебинед дар инҷо медонед ки адади бутун бояд нависем инҷо пур кунем яъне чӣ маъно дарони решаи куби бояд ихтисор шавад яъне як ифодаи ман дарони решаи куби дорам як ифодаи куби дорам ки вақте бо решаи куби ихтисор мешаванд лайҳо яъне барои ба ҷои кор кардани мисол тахмин кунам осонтар мешавад биёем хай тахмин кунем чиро тахмин мекунем ман бояд дар дарун як ифодаи куби дорам ва ифодаи куби қавзои куби ба хотир биёрем чӣ қадар мекушоем а ҷамъи б дар дараҷаи се чӣ қадар мекушодем а куб ҷамъи се а квадрат б ҷамъи се а б квадрат ҷамъи б куб барои минусаш ҳам а минуси б куб а куб минуси се а квадрат б ҷамъи се а б квадрат минуси б куб ҳарду ин ифодаро ба мо лозим аст вақте мо фикр мекунем биёем тахмин кунем чӣ мешавад дарони решаи куби яъне яке тахмин инҷо решаи 2 аст биёем дуюмашро гирем яъне куби 7 ҷамъи 5 решаи 2 ба ҷои кор кардан тахмин мекунем яъне дарони решаро бояд тахмин кунам биёем бе реша нависам дарони реша чӣ ифодаи куби аст якум ифода решаи 2 дар онҷо ҳаст бояд бошад ва биёем тахмин кунем бигзор як бошад агар як хато шуд 2ро месанҷад ва фикр кунам 1 ё 2 аст ва биёем ин қавзро мекушам вақте кушом 7 ҷамъи 5 решаи 2ро ба даст мегирам ё не чӣ қадар мекушем аз рӯи ҳамин формулаи якум ин мешавад 1 ҷамъи се решаи 2 ҷамъи се зарби 2 ҷамъи 2 решаи 2 решаи 8 мешавад 2 решаи 2 мешавад 2 решаи 2 ва нигоҳ кунед чор мекунем чанд мешавад 5 решаи 2 шуд 6 7 шуд яъне тахмини ман дуруст омад 7 ҷамъи 5 решаи 2 яъне чӣ хел навишта метавонам ман яъне дарони реша куби навишта метавонам ва яъне ман ё санҷидам барои ҳамон чӣ омад ва барои минус ҳам 7 минуси 5 решаи 2 куби ман хел навишта метавонам дар решаи куби чанд 1 минуси решаи 2 куб ва ин баробар мешавад ба 1 минуси решаи 2 дуюмаш 1 ҷамъи решаи 2 биёем хел нависем якумаш 1 минуси решаи 2 мешавад ҷамъи 1 ҷамъи решаи 2 ва ҳама инҳо баъди кор кардани қавз зарби 12 мекунем вақте даронро кор мекунем 2 мемонад решаи 2 ҳисоб мешавад зарби 12 ин баробари 24 мешавад ва ҷавоб 24 яъне як намуди роҳ ки вақти имтиҳон кор истифода бурда метавонам аз шумо ҳаминро бификр мекунам агар хисоб пурсида бошад аз шумо ҳамин тахмин карданро мехоҳам